ассалому алайкум дӯстону бародари азиз, ҳамаи шуморо ба канали Автотиви хушомадед мегӯям. Шароинар, имрӯз 23 марти соли 2024 мо навор кардем баҳри шумо. навори имрӯзамон беҳад навори соз мешавад. рости гап, мошиноро нархошон то 13000 ҳам ҳастай, 20000 мошинои гирифтагием ки мақсад дар талаботи хичон ҷавобгоҳ ҳастанд. Я тагам Мерседес ҳастай, гуфтем одам Дулан ки маъқултон мешавад. Мазда ҳаст, Ласети ҳаст, я тагам 07 ҳастай, замин аст, хона яъне ки дар ноҳияи восеъ. ранги ҳамин бардора агар шумо бихоҳед мошини хонаву заминтона дар реклама гузорем, бародарҷонои ман, дар нами поёни навор номерои мо ҳастай. мақсад телеграм ва ватсап дорем ҳамаи номерда. агар маъқултон боша барои реклама марҳамат занг занед. бардора мезанем лайк, подписатсияро зангуларо зер мекунем ва видеои имрӯзаи моро тамошо мекунем. бардор азиз, хабари муҳим. агар шумо тинкоф карта заказ кунен, ҳамин рақамҳои +926 муроҷиат кунен. хубии тинкоф карта ҳамяе ки ба Тоҷикистон шумо дар тӯли як моҳ то 20000 рубл бе комиссия сум равон мекунен. касоне ки заказ мекунанд якта симкарта, якта чихол. агар аз номи канали Саудо ТВ гап занен, боз як наушники беспроводни 20 сум оварда шумода мерасонанд. марамат заказ кунен бачо. хубиш ҳамяе ки як моҳда шумо 20000 рубл бе комиссия сум равон мекунен. аз номи канали мо ҳатман нависен, наушник беспроводни шумода оварда мерасонанд бачо. мегзарем ба эълони якумон. эълони якумон чия? эълони якумон Mazda 626 ки соли 1994 мошин қарор дорад дар ноҳияи Нуробод. моторш 1.8 бародаро, 3 бензин газай. ин ҳамин номерои ҳами бародар мона. мақсад агар бихоҳен мошина 13000 мега. мақсад бо муомила дора. бародара састани мошин 100%. каси харидора марҳамат, каси намехара илтимос беҳуда бовда зангш назанем, яъне ки ғамшо натен. дигар маълумотош мега тариқи телефонӣ. документаш то моҳи феврали соли 2025. ина марҳамат, састани мошини хубай, ягон проблема надора. мақсад нашуд документаш то соли 2025 мегири ҳай мекини мегардаез документ кардан ва фикр мекини контракт душворай. марҳамат, агар маъқултон шида бошад 13000 шметӣ мерай мошина мегири аз ноҳияи Нуробод. мегзарем ба эълони димо имрӯзамон. эълони димон Мерседес Атеко ки соли 2005. ин мошин рости гап 8 тонагаи худаш, яъне ки барои боркашӣ. мақсад гӯшта бор мекунӣ, мебари савдо мекунӣ. бисёртар барои ҳамияй. 4 силиндра, маркаш 818. мошин қарор дорад дар райони ҳамадонӣ, Московский район, яъне мошина 8 тонагай. мақсад барои боркашӣ. ватсапш ҳам як аҷрабак, нархш 140000 сомон мега. бо ина видеош ҳам ҳаста, хитон тамошош кунен. мегзарем ба эълони сеюми имрӯзамон. хайхтон диден Дулана бародаро. як тага 07 ки соли 2011 мошинча қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объем моторш 1.7 бензин холӣ, коробка механика бародаро. 4 баллони пачка. мошин алиш намешава, яъне ки сумдаркора мега. нархша и бародари мо мега 38000 сомонӣ бо муомила дорад.
святи мошин хубай хай чорни агар ира тонировка кунӣ бо хубтар мешавад. салом, мошина ҳолатиш хубай, каси харидора марҳамат занг мизанед. мошини хуб бародаро хубай. амҷа ватсапи бародар мамондагии мақсад занг мизане агар маҳқултон шида боша. ростига мошина гуфт номерош падарка марҳамат на ҳабда мошин маладиёж няй ай мерседеси озирада хубай ба гуфти хидмон дарунш тозак мешини ҳаймекни мегардӣ. маъқул боша бародар марҳамат зангш бизан. мегзарем ба эълони чорми имрӯзамон. эълони чорумон хона ки қарор дорад дар ноҳияи восе кӯчаи Сино 6 сотиқ 2 хонагай 150,000 нарх мега. ватсапш ҳаме бародаро калдор бо веранташ нонпасхона и фундаменти 2 ҳуҷра бо баниҳаш рехтаге ҳуҷҷату 100% бародаро. ҳози дариҷа бо навор дора. марҳамат нахитон тамошош кунед. мегзарем ба эълони панҷими имрӯзамон. эълони панҷумон Opel Astra H ки соли 2007 мошина қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, яъне нархша мега 55,000 сомонӣ. садика хати мегарда, яъне дизел. пасаларка мегарда, кузовиш хеҷибек, абё моторш ягна, коробкаш механика. мошин моҳи ноябр аз Европа омад мега. 4 баллонш навай, двигател ягна дизел, яъне расходаш 100 км 6 литр мехӯрад. нархи охириш 55,000 сомонӣ савдо мешавад. абмен бо мерс или универсал. мақсад касе ки алиш мекунад мерседес ё универсал дошта боша марҳамат. беҳуда занг назанен касене ки харидор нестае. харидори конкретни марҳамат зангш бизанем бародаро. бо иншоалло ки ягон суми дига арзон мекунад. мегзарем ба эълони шашуми имрӯзамон. эълони шашумон ваз 2114 ки соли 2006 мошинча хела навай ростига қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 20,000 сомонӣ мега. холи бензинай, кузовиш седан. абё моторша бигирем агар 1 ҳафтай. коробкаш механика. салом алейкум, мошинча ягон камоди надора. сидениш сечка зайгай, мақсад сидени мерседес зайгай. мешини газ мети, фақат харидори конкретни занг бизане. мақсад дар ҳақиқат агар харидор бошем бародарои ма марҳамат зангш бизанен. касе ки харидор нестай беҳуда занг зада ғамшо наден. ина марҳамат мошин дар шаҳри Душанбе нарша 20,000 сомон мега. касе да маъқул боша рафта мошинаи шаҳри Душанбе бигирен. мегзарем ба эълони ҳафтumi имрӯзамон. дар охир Daewoo Lacetti ки соли 2004 мошинча қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 25,000 сомон мега. бензин плюс газа, кузовиш седан. абё моторша бигирем агар 1 ҳаштай. коробкаш автоматика. 122,000 пробег дора. мотор Opel Zayga. мақсад салом бародаро, мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. касе ки харидора занг бизанед. дигар маълумоташ тариқи телефонӣ. харидори бародар марҳамат занг бизан. ба фикрам ки амин имрӯза видеомон ба шумо маъқул шид. широинар агар маъқул шида боша бизанед ҳамон лайк, подписатсия сара дар канали мо обуна шед.
کسی که خانه و ماشین زمین داره مرحمت ما زنگ میزنیم ما رنگ همین برداره ما گیریم، خانه باشه ماشین باشه زمین باشه میگیریم در رکلام میمونیم برداره. باز یک بار دیگه لایک فراموش نمیکنیم که خط زنگوله را زیر میکنیم و از ویدیوی هر روزه ما با خبر میشین. رحمت که تا همین وقت با ما بودیم برداره تا نوار آینده پناهتون به خدا.